Ассалому алайкум бачаҳои уча, апаву хоҳаро, акаву дударо. Иншоалло ки ҳаматон хубем. навори ма беҳади бад муҳимай бародаро. хоҳиш мекунам тамошо кунед. агар имкониятат боша как як бародар ҳамун лайк табумон як комменти хуб нависон фикртона даами гапҳои ма. як бародар мо да алоқа да биромад. ин бародар мехоҳад ки ман медонам ки ҳар як муҳоҷире ки ҳастай мисли мо ворида муҳоҷиратай вақте либос мекуна аввалш дилаш намешава, баъде ки мехоҳа я либос куна дар ӯ ҳолат ҳеҷ вақт либосҳои қимат намехара. ҳамин хел аст бародаро, ҳаракат мекуна ки арзонтар биёвем. хоб бародаро, ҳамин бародар чӣ кард ки барои мардуми муҳоҷире ки дар Россия муҳоҷират дан мисли мо, гарчанде ма дар Россия ҳам набошум, мо ҳам ҳамин Туркия ҳамин муҳоҷиратай, Россия ҳам ҳамаш муҳоҷиратай, мисли мо вори муҳоҷиратай, мехоҳад ки либосҳои қиматане ки ба нархи арзон барои бародарои муҳоҷир бигем ки доставка ҳам мекуна. хай ҳамин қайдаст чӣ меояд? акаҷон нигоҳ, ин ҳаминқадар мужискои мондагия, ин ҳаминҷа мужискои мондагия, ин ҳаминқа, ин ҳаминҷа женскои тамом дига иншоалло ҳамаш рафт. як хелодам я 5-6 нафар ме 5таи я рӯзами 8та, я хевақ 25та, 30та, я ду одам омад 50таи гирифт рафт. инқадар дигаш монда. Нек фақат ман ай хона меян мегирам меравам. чен мекунам мепушам мегирам меравам. Да ҳамин чиз ма ҷавоб мегум бародаро. ма ҷавоб мегум, не ки пеша ки мегумад бародар. вақте ки ина бародара ватсапа номерош ҳастай, занг биза, бора сифача аввал бибин чӣ хел борай. аввал бибин духтарона ҳам ҳастай, бачагона ҳам ҳастай. аввал бибин қатиш гап биза, битони видеовизов қатиш гап биза. вақте ки сумта ту мепартоӣ, агар ҳамин нафар фиреб куна, ҷавобгариш да ма. ман суми тира чанд қай боша, не ки факт далел қати ина бародар ма рекламаи тамошо кардам, ина ма мисол ки намиқа сум партофтам, бори ма наёмад. ҷавобгарӣ да гардани ма. медонед ки ман реклама намекунам, барое ки ози қина як каса рекламаша бовар кардан қабул кардан. ма и бародара хосай барои Аллоҳ реклама кардистам. раске ки хосай барои Аллоҳ, барои бародарои муҳоҷирам ма рекламара кардистам, ман намехондам ҳаминҷа ягон бародари ма фреб бихӯра. барои ҳамин ма ин ҳамин бародаре ки савдогарай, ма видеоша дорам ки хишру ина худаш шоҳид аёли бо рекламара тамошо мекуна. ма видеоша дорам. кадомира агар ма боварӣ дорам аввалш фреб намекуна, дуюмаш фреб куна, ма суми тира метам, не ки баъд ман медонам чӣ хеле кунам. ҳар рӯз яктаи видео мекунам. ман худам мегӯям ки бародарои ин ҳамин мошенника эҳтиёт кунед. валлои қасам да гапам ҷавоб мегӯм. ма суми тира метама, ма баъд далши медонам чӣ хеле кунам. барои ҳамин чӣ қадар медонед ки ман реклама қабул намекунам. ман да беҳад бисёр реклама мегӯям. ман қабул намекунам, барое ки қинай оз бовар кан. не ки ҳамин бародар хосай барои Аллоҳ, барои бародарои муҳоҷир мо хост ки арзон куна. ба ҳамин хотир арзоне ки охи хайна бо зангш бизанен, иншоалло ки ба тамоми ҷои Россияра бигем бо қати худаш гап занен, доставкатон мекунан. просто сумша мепартоед, доставкара рӯӣ мекунад, қабулш мекунед. бояд даи бора қати худаш бо хушрӯтар гап занен бародаро. нархшани худаш мега. яке ӯз ман нарха мегӯм ки бо фикраш чӣ мешавад, бо арзонтар мекуна. вақте ту занг мезанӣ мега ин аиқа, баъд мега ин бобуҷон ба хича сум кор кардестай, наме чанд рубла гуфтагиу арзонай. барои ҳамин нарха хубтараш ай худаш бипурсем бародаро. хоб иншоалло ки боварӣ дорам ки дар ҳаққам дуогӯ мешен. и фикр накунед чизи безкачественияи қиматҳои просто ҳамин хел мисли бигем ки барои савоб хайр арзон. барои апаҳоам, барои бародароам ҷинсовкаи костюмҳои хуб дорад. хай бо худтон занг бизанед, видеовизов дар нишонтон таб бибинен, кадомиша ки мақбул мекунен ҳамуша вибр кунен, сумша мепартоен, бора қабул мекунен. бо мегӯм ҷавобгариша иншоалло ки ба дили пир ба кала мегирам. ман ҳар реклама қабул намекунам, не ки бародара хосай барои Аллоҳ
ва хотири ҳамин кори савобиш ман қабул кардам. ҷавобгариша ман ба калам мегирам. Не ки ба тамоми факт далел ина бародар реклама тара тамошо кам, ина михастум партофтам, ина борум наёмадай 100% ба гем ҳама факт далелш ман ҷавоб метам. ҳамун сумитра ман ҷавоб метам. Ман баъд ҳамин одама худам навор мекунам. Шар нест блогер биковӣ ки ина мошенникай фребом кард. Ман худам ҳамин видео мекунам. Ман ҷавоб метам. алло ҳамата нигаҳбон боша. Ман намехоҳам ҳамин канали тиктоки ман, инстаграми ман ё ютуби ман як бародари ман зарар бинам. ҳеҷ вақт намехоҳам. аллоҳ нигаҳбонтон боша. бародаро, ҳазор раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон, барои боваритон, ҳазор раҳмати калон. аллоҳ ҳамаи муҳоҷирора, ҳамаи ҳамватаноимон ки дар тоҷикистони азизмонай нигаҳбон боша. худо нигаҳбонтон бародаро.